невротик кист? Невротик ин шахсе аст ки эҳсосоташ хеле ҳассос, пуристироб ва ноустувор аст, вале ӯ ба воқеият алоқа дорад, яъне ки девона нест. шахси невротик намехоҳад ки касеро озор бидиҳад, мехоҳад ки ҳамеша ҳама чӣ дуруст бошад, вале дар дарунаш пур аз изтироб, шарм, гунаҳгорӣ ва зӯроварӣ нисбати худ дорад. якчанд нишонаҳо вуҷуд дорад ки мо мефаҳмем ки оё мо невротик ҳастем ё ин ки не. пайваста изтироб дорад, ҳатто барои чизҳои хурд. ба худаш бисёр эрод мегирад ва ҳамеша худашро гунаҳгор ҳис мекунад. ҳамеша метарсад ки дигарон аз ӯ рӯй мегардонад ё ин ки ӯро мазоху масхара мекунад. аз фикру андешаи дигарон хеле вобастагии зиёд дорад, яъне ки аз гапи мардум сахт вобаста аст. зиёд асабӣ мешавад, зиёд нороҳат мешавад ва ҳатто ба дараҷае ки ҳатто шабҳо ҳам хобаш намебарад. аз ҷанг кардан, бархӯрд кардан ба дигар одамон метарсад, вале дар дарунаш ҳамин як қасд мегираду кина. даруни невротик ҳамеша ҷанг аст байни мехоҳам ва лозим аст. невротик бештар ба фикрҳо зиндагӣ мекунад, на ба эҳсосот ва ҷисм. эҳтиёҷот ва эҳсосҳои худро наметавонад ки дарк кунад. невротик дар муносибатҳо бо ҳамсар ё бо шавҳар чӣ гуна рафтор мекунад? ҳамеша тарс дорад, яъне ин муносибатҳо ба ӯ маъқул нестанд, ба ӯ дард меоваранд ва ӯ азият мекашад, вале тарс аз монда рафтан дорад. ниёз ба тасдиқи доимӣ ва муҳаббат дорад, яъне ки ҳар вақт занашро мепурсад ё ин ки шавҳарашро ту маро дӯст медорӣ, ту маро аниқ дӯст медорӣ, яъне ки ҳамеша ҳамин хел кӯшиш мекунад ки ҳамун ҳамсар ё шавҳар ба ӯ доказат кунад, яъне ки нишон диҳанд ки воқеан ӯро дӯст медоранд ё на, яъне ки эҳтиёҷ дорад бо ҳамин. ин гуна шахсҳо бисёр ҳасад доранд. вақте ки невротик оиладор мешавад ё ин ки ба ягон кас ошиқ мешавад, дар аввал идеализатсия мекунад, яъне ки ин барои невротик беҳтарин ҳамсар, беҳтарин шавҳар ба монанди ин дигар дар ҳеҷ ҷо нест. вале баъди як муддат инро обесценивад мекунад, яъне ки қадршиканӣ мекунад, яъне ки пас мезанад, мегӯяд ҳеҷ кас набудӣ, ту ҳеҷ кас набудӣ, ман тара дигар хел фикр мекардам, дар асл ту дигар хел будӣ. яъне ки ё ки аввал хеле боло мебардоранд ҳамун ҳамсар ё ки шавҳарро, баъд қадри ӯро меоранд дар замин мезананд. аз хато кардан метарсад. вай кӯшиш мекунад ки ҳама чӣ ҳамеша бояд дуруст кунад, яъне ки вай аз худаш ҳамин қадар зиёд талаб мекунад ки барои ҳамин изтироби зиёд дорад, яъне ки ба фикри вай ҳаққи хато кардан надорад, ҳама кори вай ҳамеша бояд ки дуруст бошад. чаро ин ҳолат ба вуҷуд меояд? невротик ин ташхис нест. ин як ҳолати равониест ки аз ҳисоби тарбияи сахти падару модар дар кӯдакӣ метавонад ба вуҷуд биёяд, ё ин ки меҳру муҳаббати кофӣ дар кӯдакӣ гирифтагӣ нест, яъне касе ба ӯ аҳамият додагӣ нест, беэътиноӣ, бемуҳаббатӣ дар кӯдакӣ, доим эҳсоси шарм, эҳсоси радшавӣ ва айбдоркунии худ метавонад ин ҳолат ба вуҷуд биёяд. вале як хабари хубаш ҳам ин аст ки ин ҳолатро метавон бо равоншинос кор кард, яъне ки вақте бо равоншинос кор мекунад невротик, марзҳои худашро мешиносад, ба қадри худаш мерасад, эҳсосот ва эҳтиёҷоти худ бохабар мешавад, тадриҷан оромтар ва устувортар мешавад, яъне ки дар худаш боварӣ пайдо мекунад. агар нишонаҳои шахси невротикро дар худатон пайдо кардед, метавонед ба машварати ман номнавис кунед. лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.